салому алайкум дӯстон, паплинои дубайский новинкаи падзаказа як бор як камера кардисам. Либос 60 доставка ба ҳама ҷоро дорем. Ай ду либос боло доставка мекунем. Касе ки се либос боло бигирад, доставка ройгона. Бо диққат тамошо кунед дӯстон, беҳад материали хушрӯй. Касе ки 10 либос бигирад 500 сомон мешавад. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Доставка дохили Душанбе ай 10 сомон то 20 сомон дӯстон. Бо диққат тамошо кунем. Маш гулои хадавои пешина, гулои хадавои дубайский паплин, беҳад паплинои ғавсе материалшон. Дӯстон, касе заказ кардане дар таги видео описанида номерои телефон ҳастае. Суратошро ватсапда рӯй кунед, доставка мекунед. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Доставка дохили Душанбе, Душанбе берун, доставка Россиярам дорем. Бо диққат тамошо кунед дӯстон, беҳад материали хушрӯй, гулои ҳамаш гулои хадавои чанд либосе ки дар кора дорем ай ҳамаш. Бони хеле паплинои ғавси пиядерам ҳаста. Беҳад материалшон ғавсе. Ай тунука кош нестанд. Материали ғавси шай.